Ассалому алайкум, дӯстони азиз, зинда, саломат ва хонаву саломат бошед. Бинед, ки Низомии Ганҷавӣ, шоири бузурги тоҷик, чӣ мегӯяд дар мисраи шеъраш: «Он рӯз ки 7-сола будӣ, чун гул ба чаман ҳавола будӣ». Мегӯяд, ки то 7-солагӣ ту ҳамчун гул бозӣ карда дар дашту чаман, дар боғу чаман бозӣ карда, бо ҳамсолонат бозӣ карда, машғули бозӣ будӣ, яъне пур аз сарат аз бозӣ буд. Яъне ки кӯдака мо ҳамчунин бояд калон кунем, ки аз тифлиаш то 7-солагиаш фақат бояд бозӣ кунад бо хок, бо бозӣ, бо чӣ ки китоб бояд натиҳем, кӯдака бояд маҷбур накунем. То 7-солагӣ кӯдак бояд ки фақат бозӣ кунад, аз бозӣ сер шавад. Фаҳмидем? Хок бозӣ мекунад, лой бозӣ мекунад, чӣ бозие ки мекунад, бояд ки то 7-сола кӯдак бояд ки бо бозӣ бояд бошад, аз бозӣ сер шавад. То 7-солагӣ ягон ҷо не. Ҳозир кӯдака 4-сола мебаранд дар ким ки ҷо, 5-сола мумкин нест. То 7-сола кӯдак бояд аз бозӣ сер бошад. Ин мисраи шеъра бинед, чӣ мегӯяд: бозӣ мекардӣ, сер бо бозӣ чӣ будӣ, ҳавола будӣ. Акнун ба 14 расидӣ, чун сар ба авҷ сар кашидӣ. Аку 14-сола ки шидӣ, мегӯяд, ту будон ки айни илмомӯзӣ. 14-сола дар синни то синфи ҳафт, ҳашт ба наҳ, не? Анака 7 то 14 бояд ки кӯдака мо чӣ кунем? Тайёр кунем. То 14 аллакай кӯдак бояд ки тайёр бошад барои касб, интихоби касб ояндааш. Фаҳмидем? Ана 7-сола то 14-сола аллакай кӯдаки мо бояд ки дар мактаб таҳсил карда бошад ва аллакай дар 14-солагӣ интихоб касбашро интихоб карда бошад. Ғофил манишин, на вақти бозист, вақти ҳунар асту сарфарозист. Акнун, мега, беҳуда нашин, вақти ҳунар асту ҳунаромӯзӣ. Яъне ки акнун ту ҳақ дорӣ, ки касби худатро интихоб кунӣ ва дар оянда соҳибҳунар шавию соҳибкасб шавию дар оянда барои халқу миллатат чӣ хизмат кунӣ. Дониш талабу бузургӣ омӯз, то беҳ нигарад рӯзат аз рӯз. Анака мега, дониш талаба кун. Акнун, мега, баъди 14 синфи мактаби миёна тамом мекунӣ, нӯҳ, 10, 11, баъд аз он дониш талаб, донишгоҳ дохил шав, дониш талаб куну дониш омӯзу, касб омӯзу, баъд ҳамун беҳ рӯзат аз ту, мега, то беҳ нигарад рӯзат аз рӯз. Баъде ки дониш омӯхтию донишманд шудию ба боло ки рафтӣ, рӯзат рӯз ба рӯз чӣ мешавад? Беҳ шуда рафтан мегирад ба боло. Ва ин шуғл талаб зи рӯи ҳолат, аз карда набошадат хиҷолат. Вақте ки ту, мега, ба талаб машғул шудию беҳуда вақта нагзарондӣ, пас аз карда набошад хиҷолат, аз ин кори карда хиҷолат намекашӣ. Вақте ки ту ҳунарро гирифтӣ, хиҷолат намекашӣ, вақте ки нагирифтӣ, хиҷолат мекашӣ. Маънои охири шеър ҳамин, ки вақте ту касбу ҳунар нагирифтӣ ку, хиҷолат кашида мешӣ, зиқ мешӣ, ғамгин мешӣ. Вақте ки гирифтӣ, хиҷолат кашида нахоҳӣ буд дар ҳеҷ куҷо. Низомии Ганҷавӣ. Миннатдорам аз шумо.